Ҳамдиёрони азиз, як чиз дига нишон медиҳам. Ман ҳаминҷо кирмхона аст. Мо инҷо кирм парвариш карда истодем, биогумус гирифта мегирим. Дар ҳамин ҷо як 10-15 картошка партофтам ман. На човуқ мекунем, на ҳичи. Ҳоле акун нав ба гумонам да гулкунӣ даромад. Ана нав да гулкунӣ даромад якта. Мебинем, ки ҳамин дар даруни биогумус чӣ хел мешавад. Бе хок, фақат биогумусу пору, бе чобуқ, бе ҳичи. Кани бинем, худо хоҳад, ин чӣ хел нашунамо меёбад. Нашунамояш нағз асту, акун чӣ хел вай метиҳад, ҳосил медиҳад. Кани бинем ҳосили картошкаро. Манам хел инҷаша якта харбуза партофтагӣ будем, ана ин нав партофтааст. Ана ин картошкаҳои мо мебошад дар даруни биогумус. Хай, ҳамдиёрони азиз, натиҷаашро мо тамошо мекунем, баъд ба шумо гап мезанем, нишон метиҳем, худо хоҳад.